дар дарун аст. дар дарун. оташ занг мезанам. аллакай чандин бор аст ки занг мезанам. агар ӯ ҳозир овози баҳорро нашунавад, қасам мехӯрам ки ба сари мо бало меорад. ана он гоҳ шумо чӣ кор мекунед? Чӣ кор мекунед? Чӣ кор мекунед? гӯш кун, ба сарам як фикр омад. ба ман нигар. агар даҳон кушодӣ, қасам мехӯрам ки ҳар дуятонро пора пора мекунам. де баҳор, ягона ҳаракати ноҷо накун, майлаш. ҳолат хуб аст? хубам, ба ӯ зарар нарасон. барои боқувват шудан хуб кардани гардиши хун